ассалому алайкум дӯстон, хуш омадед ба шабакаи мо. Дар ин навор оиди тозатарин ва муҳимтарин хабарҳо аз ҷаҳони ММА гап мезанем. Шумо бошед моро бо лайк ва комментариҳои худ дастгирӣ кунед. Шахсоне ки аз Москва ва Московский област хоҳиши гузаштани граница дошта бошед, пас мо ба шумо дӯстони худ Акай Умед ва Акай Ғуломро тавсия медиҳем, ки тӯли чанд сол мешавад ки онҳо дар ин соҳа кору фаъолият мекунанд. канали Паҳлавон куҷа гирифтем. Акай Ғулом, Акай Умеда хай беҳтарин даъмати калон ки рафтем. худи ҳозир ба номерҳои дар рӯи экран буда ё ин ки ба ватсапи номерҳои дар рӯи экран буда занг занед ва бо ин дӯстони мо граница гузашта ҳуҷҷатҳои худро хуб кунед. дӯст ва мураббии Алекс Перейра, чемпиони пешинаи UFC Гловер Тейшера оиди реванш зидди Магомед Анкалаев фикрҳояшро баён кард. Якум раунд даҳшат мешавад. Алекс ғазабнок намебарояд, аммо ӯ ба монанди пештара хашмгинона мебарояд. Ин муҳориба аз якум муҳориба дида ҷолибтар мешавад. Алекс доимо ба Магомед фишор мекунад, чунки Перейра барои ин корро кардан омода аст. ҷангварон рӯҳан фарқ мекунанд. Масалан, ман доимо оромона мебаромадум, лекин доимо шубҳа доштум. Алекс бошад ба боварии сахт ва бо таваҷҷӯҳ мебарояд. То рӯзи муҳориба мо ҳамаи малакаҳои худро боз ҳам хубтар мекунем ва Алекс ба пуррагӣ барои 5 раунд ҷангидан омода мешавад, гуфтааст Тейшера. Хотиррасон мекунем ки реванш байни Магомед Анкалаев ва Алекс Перейра аллакай рӯзи 5 октябр дар турнири UFC 320 баргузор мегардад ва муҳорибаи асосии ин турнир хоҳад шуд. ва чӣ гуна ки мебинем Перейра ният дорад ки аз оғози муҳориба ба чемпион фишор кунад. ба фикри шумо дӯстон, дар реванш ки ғолиб мешавад? Дар комментария фикрҳои худро нависед. мо бошем мегузарем ба дигар хабар. чемпиони пешинаи вазни сабук UFC Чарлз Оливейра ҷангварони топи вазни худро танқид кард, ки дар суханҳои худ намеистанд. ҳама медонанд ки муҳорибаи ман зидди Рафаэл Физиев, ки бояд дар Бразилия баргузор мегардид, барҳам хурд. баъди баромадани ин хабар бисёри ҷангварон навиштанд ки омодаанд ки ба ҷои Физиев зидди ман ба муҳориба бароянд. лекин шумо ба ин суханҳои онҳо бовар накунед, чунки вақте ки UFC ба онҳо занг заданд, онҳо дар ҷавоб гуфтанд ки дар чунин вақти кам баромада наметавонанд. онҳо ин суханҳоро дар интернет баҳри хайп менависанд. яктояш як чиз мегӯяд, дигараш бошад дигар чиз мегӯяд, лекин вақте ки UFC ба онҳо занг мезанад, онҳо мегӯянд ки мо наметонем. шикамам дард карда истодааст, ангуштам шикастааст, дастам осеб гирифтааст. ман дар UFC Рио ҷангидан мехоҳум ва аз UFC муҳориба талаб кардум. рақиби ман осеб гирифт ва дарҳол 10 одам гуфтанд ки ба ҷои Физиев мебароянд. аммо ҳар дафъа вақте ки UFC ба онҳо занг мезанад, онҳо дар ҷавоб мегӯянд ки ман наметонам. ин шармандагӣ аст. агар шумо хайб хоҳед, пас ба ягон кори дигар машғул шавед. нагӯед ки барои ҷанг омодаед, чунки ин дурӯғ аст, гуфтааст Оливейра. ва дӯстон, дар ҳақиқат Рафаэл Физиев осеб гирифт ва аз муҳориба зидди Чарлз Оливейра даст кашид, ки муҳорибаи онҳо бояд рӯзи 11 октябр баргузор мегардид. айни замон барои Чарлз Оливейра дигар рақиб кофта истодаанд. дӯстон, чӣ гуна ки ҳамаамон медонем, рӯзи 16 ноябр дар турнири UFC 322 супер муҳориба байни ду чемпиони UFC Ислам Махачев ва Ҷек Дела Мадалена баргузор мегардад ва бисёри мутахассисон боварӣ доранд ки ин муҳориба муҳорибаи сол хоҳад шуд, чунки ду чемпиони UFC дар қуллаи баландии карьераи худ вомехӯранд. ҳардуяшон ғалабаҳои пайдарҳами беҳтарин доранд ва боз як факти аҷиби дигар ин аст, ки ҳардуяшон тақрибан аз 3260 рӯз зиёд шуд ки бой додагӣ нестанд. Ҷек Дела Мадалена қариб 9 сол мешавад ки шикаст хӯрдагӣ нест. аниқтараш 8 солу 341 рӯз, дар умум 3263 рӯз мешавад ки ӯ бой додагӣ нест. Ислам Махачев бошад 9 солу 4 рӯз мешавад ки шикаст хӯрдагӣ нест, яъне 3291 рӯз. дар умум бошад Ислам аз Мадалена 28 рӯз зиёдтар шуд ки шикаст хӯрдагӣ нест ва акнун онҳо рӯзи 16 ноябр бо ин рекордҳои беҳтарини худ вомехӯранд, ки дар натиҷа яктой аз онҳо шикаст мехӯрад. ба фикри худи шумо дӯстон, ғалабаҳои пайдарҳами кадоме аз онҳо ман мешавад? метавонед фикрҳои худро нависед. ҳатман дар YouTube канали мо обуна шавед. то боздид, хонободу сарбаланд бошед.